салом дӯстон, ин аккаунт TG аст. дар ин ҷо мо дар бораи хабарҳои нав-панав аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ман ин хабарҳоро беэҳтимол тоза мешуморам. баъд аз тамошо шумо худатон хулосатонро бароред. раҳмати калон ба он нафароне ки дар соҳаи эҷодиёт дастгирӣ мекунанд. ссилка дар зери видео. шумо вақти кам доред. мо инро қадр мекунем. биён шурӯъ мекунем. рафтем. ду хабари хуш барои мухлисони набарди ММА. беҳрӯз зуҳуров бар зидди Махарбек Каргинов дар вазни нимсабук, Давлат Чӯпонов бар зидди Богдан Плутахин 6 феврал дар шаҳри Москва вом мехӯранд. хотиррасон мекунем ки Махарбек Каргинов баъд аз турнири ACA 197 Ҳафиз Сақибеков ва Беҳрӯз Зуҳуровро ба набард даъват карда буд. ҳамакнун матчмейкерони ACA ин муҳорибаро ташкил карданд ва Беҳрӯз Зуҳуров низ ба омодагии ин набард аллакай шурӯъ кард. дирӯз пас аз турнири ACBGG дар шаҳри Москва, Азарманд Сарукян оиди набарди муваққатӣ дар вазни сабуки UFC байни Гейджи ва Пимблет пурсон шуданд ва Арман аз омода будани худ ба ин набард сухан кард. агар яке онҳо захмӣ шавад, пас ман ба ҷанг мебароям. ман худамро дар формаи хуб нигоҳ медорам. UFC ҷанговари захиравӣ барои ин набард намегузорад, аммо имконият ҳаст. ман танҳо машқу тамрин мекунам ва дар ҳолати омодабошӣ қарор мегирам. агар онҳо ба ман 3 ҳафта пеш, 2 ҳафта пеш занг зананд, ман омодаам. ҳардуи онҳо сустанд, аммо ба ҳар ҳол омода шудан лозим. мисли муҳориба барои камарбанд. зеро дар набард ҳар ҳолат шудан мумкин аст. аммо ман медонам, ки онҳо дараҷаи ман нестанд. аз ҳамин хотир ман набард намекунам, гуфт Арман. ҳамчунин Арман Сарукян гуфт, ки бо президенти ташкилот паси парда ягон нофаҳмие вуҷуд надорад. ҳеҷ чиз рух надодааст. ин баъди ҳолате ҳаст, ки ман бар зидди ислам ба набард набаромадам. ин ба ман дарсе шуд ва баъд аз ин ман дарк кардам, ки бо набардҳои худ бояд ба таври профессионалӣ муносибат кунам, гуфт Арман. албатта гуфтаҳои Арман дуруст аст ва ман фикр мекунам, ки на танҳо Арман, балки ҳамаи ҷанговарон ба корнома ва набардҳои худ ба таври профессионалӣ муносибат кунанд. ма дар ҳаёт на муш метарсум, на айшата. дар зери видео ҳатман фикроятонро нависед дӯстон. мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. ҷанговари тоҷик Муин Ғафуров захмашро табобат кард ва аз ҳолати барқароршавӣ гузашт ва ниҳоят машқу тамринро барои набарди нав оғоз кард. хотиррасон мекунем, ки Муин бояд ҳамин тирамоҳ набарди навбатиашро пешкаши ҳаводорони варзиши моҳорибаи омехта ва мухлисон мекард, аммо набард бинобар аз сабаби захм бардоштани пои Муин лағв гардид. ҳамакнун сару садоҳо мераванд, ки Муин шояд моҳи январ дар яке аз турнирҳои UFC баромад мекунад. ба Муин омодагии хуб ва дар набардҳои оянда муваффақият таманно дорем ва гуфтанем, ки мо мухлисон ҳамеша дастгири то ҳастем. Муин ба пеш. дар ҳамин ҷо бошад мо видеои имрӯзаро ба охир мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳамарӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаш шумо мегардонем. боқӣ тансияту хонаобод бошед. то видеои навбатӣ, хайр.